дуруду паёми моро бипазиред. тамошобинони ҳамешагии канали Шахтем. ёдрас мешавам ки ҳамаи он нафароне ки дар канали мо бори аввал қарор доранд, пас ба канал обуна шуданро фаромӯш насозед. агар воқеан ҳам хабару гузоришҳои мо писанди шумо оянд, пас гузоштани лайкҳоро фаромӯш насозед. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳои рӯз. дастури ҳукумат: чораҳо алайҳи вирус дар масҷид, бозор, тӯйҳо ва ҷойҳои серодам. вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, рӯзи гузашта дар ҷаласаи ҳукумат таҳти раёсати раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон масъалаи андешидани чораҳои иловагӣ барои пешгирӣ аз сирояти вирус дар кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Насим Олимзода, вазири тандурустии Тоҷикистон, дар пайи маҷлиси ҳукумат ҷаласаи ситодро дар вазорат баргузор карда, супоришҳои Эмомалӣ Раҳмонро дар масъалаи тандурустию пешгирии вирус ба миён гузоштааст. тибқи иттилои вазорати тандурустӣ, барои пешгирии сирояти вирус дар байни аҳолӣ, аз ҷумла дар ҷойҳои серодам, бозорҳо, масҷидҳо, тӯю маъракаҳо, риояи гигиенаи шахсӣ чораҳои мушаххас баён гардида ба масъулин супоришҳо дода шудааст. ин ниҳод чораҳои мушаххасеро ки дар бозор, масҷид, маъракаҳо ва дигар ҷойҳои серодам амалӣ мешаванд, ном набурдааст. вазир дар пайи ҷаласаи ҳукумат супориш додааст ки корҳои тарғиботӣ ва фаҳмондадиҳӣ тариқи ВАО ва СЕ баромонда шавад. мутахассисони соҳа тавсияҳои худро оид ба риояи гигиенаи шахсӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳангоми омодасозии ғизо муносибат бо кӯдакон, махсусан бо тифли навзод, ба мардум пешниҳод намоянд, таъкид кардааст вазири тандурустии Тоҷикистон. Насим Олимзода рӯзи гузашта дар ҷаласаи ҳукумат гузориш дод ки то ҳол ягон ҳолати сирояти вирус дар байни шаҳрвандони Тоҷикистон ва шаҳрвандони дигар кишварҳо ки дар моҳҳои охир ба қаламрави Тоҷикистон ворид гардиданд, ба қайд гирифта нашудааст. Эмомалӣ Раҳмон овоз дод. Котибот гуфт, ба ҷонибдории номзади арзанда Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури Тоҷикистон субҳи 1 март дар интихоботи даъватӣ нави вакилони маҷлиси намояндагон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ иштирок кард. раисҷумҳур ба участкаи интихоботии номери 15, ҳавзаи интихоботии номери 2 ноҳияи Исмоилӣ Сомонии шаҳри Душанбе барои овоздиҳӣ рафт, хабар дод дафтари матбуотӣ. Ба иттилои манбаъ, Эмомалӣ Раҳмон дар асоси талаботи қонунгузории мамлакат дар ҳузури мушоҳидони сершумори байналмилалӣ, намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ ва васоити ахбори оммаи дохиливу хориҷӣ ба ҷонибдории номзад ва ҳизби сиёсии арзанда ба хотири пешрафту шукуфоӣ боз ҳам афсони Тоҷикистони соҳибистиқлол овоз дод. инчунин зикр шудааст ки дар участкаи интихоботии номери 15, ҳавзаи интихоботии номери 2 ноҳияи Исмоилии Сомонии пойтахт ҳамагӣ 1260 интихобкунанда ба қайд гирифта шуда, аз ин шумора 119 нафарашон бори аввал овоз медиҳанд. дар интихоботи даъватии нави вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ, сокинони маҳаллӣ Маҳмадулло, холуви ноҳияи Исмоилӣ Сомонии шаҳри Душанбе ки участкаи интихоботии номери 15 дар ҳудуди он ҷойгир аст, чун дигар сокинони мамлакат бо эҳсоси баланди ватандостӣ ва ифтихор аз давлату давлатдорӣ иштирок намуда овоз доданд, навиштааст котиботи раисҷумҳур. хуб, тамошобинони азизу арҷманд, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. агар воқеан ҳам хабару гузоришҳои мо баҳри шумо писанд омада бошанд, пас гузоштани лайкҳои худро дареғ надоред. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.